саломи субҳгоҳӣ маро бипазиред бинандагони бениҳоят азиз ва вафодори радио Озодӣ. Шалои Гулхоҷа ҳастам, бозам дар як рӯзи нав дар хидмати шумо. имрӯз ҷумъа ҳаст, тақрибан охири ҳафтаи навбатӣ ва умедворам ки рӯзатонро хуб оғоз карда бошед ва хаста набошед. Ташаккур мегӯям ки чун ҳамеша моро ин лаҳзаҳо тамошо доред ва ҳамроҳӣ мекунед ва талош мекунед ки дар ҷараёни хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон бошед ва ин хабарҳоро аз радиои Озодӣ ва аз канали Озодӣ видео бубинед. Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам ва қабл аз он ки ба хабарҳое ки дар даст дорам рӯ биёрам, дар бораи вазъи боду ҳаво мегӯем. Ҳавои мо дар Прага ҳамин ҳоло хеле сард аст, 1 дараҷа сардиро нишон медиҳад ва эҳтимолан то 7 дараҷа дар давоми рӯз гарм мешавад. Дар Русия, дақиқтараш пойтахти Москав, ҳаво хунук аст, 4 дараҷа сард, ҳарчанд офтобӣ пешгӯӣ шудаву гуфта мешавад дар ҷараёни рӯз гармии 2 дараҷаро ташкил хоҳад дод. Ҳавои имрӯзи душанбе софу офтобист ва пешбинӣ мегардад ки гармӣ дар давоми рӯз ба 17 дараҷа берасад. Хуб, фикр мекунам ҳавои имрӯзи душанбе барои ҳодисаи таърихӣ хеле мусоид аст. имрӯз 16 ноябр барои ҳамаи тоҷикон ва Тоҷикистон рӯзи таърихии чунчархаи бузургтарин нирӯгоҳ дар Осиёи марказиро ба кор меандозанд ки мумкин аст дар оянда на танҳо хонаҳои мардуми кишвар, балки манотиқи бузурги Покистону Афғонистонро бо барқ таъмин кунад. Чархаи аввали нирӯгоҳи Роғун шоми имрӯз дар ҳузури меҳмонони зиёди дохилӣ ва хориҷӣ аз ҷумла аз Узбекистону Русия ба кор андохта мешавад. Тугмаи оғози кори Роғунро президенти Эмомалии Раҳмон пахш мекунад ки таъмини истиқлоли энержии Тоҷикистон яке аз ваъдаҳои раёсаташ буд. Роғун мушкилтарин тарҳе аст ки сатҳҳои сиёсиву иқтисодӣ дошт ва аз чанд таҳқиқи байналмилалӣ гузашт. Шаҳрвандони Тоҷикистон ояндаи кишвари худро ба шурӯи фаъолияти нирӯгоҳ вобаста мекунанд. Камбуди барқ аз мушкилиҳои аслӣ барои Тоҷикистон дар даврони истиқлол аст. Мардуми Тоҷикистон солҳо аз ин мушкил азият мекашанд ва ба гуфтаи мутахассисон иқтисоди кишвар ҳам аз бебарқӣ хисороти азиме дидааст. нуқтаи авҷи ин мушкил ба соли 2008 бармегардад ки аксари мардум дар Тоҷикистон дар сардтарин рӯзҳои зимистон бидуни барқ монданд. Дар он сол ҳатто беморхонаҳои Тоҷикистон нирӯи барқ надоштанд ва фавти тифлони навзод дар таваллудхонаҳо аз бебарқӣ сабт шудааст. ҳодисаи таърихии ба кор андохтани чарха дуруст дар рӯзи 26-умин солгарди иҷлосияи 16-уме ки Эмомалии Раҳмон президенти Тоҷикистонро сари қудрат оварда буд сурат мегирад. зимнан имрӯз дар Тоҷикистон ҳамчун рӯзи президент ҳам ёд мешавад. Дар воқеъ дирӯз дастрасӣ ба шабакаҳои иҷтимоӣ назири фейсбуку твиттер барқарор шуд ва корбарон мегӯянд бидуни истифодаи қулфшиканҳо ба ин шабакаҳо ворид мешаванд. хуб, бинандагони бениҳоят азизи радиои Озодӣ, мунтазир бошед. ҳамкорони мо ҳам ба Роғун рафтанд то ин ки аз наздик барои шумо ин ҳодисаи таърихиро нишон бидиҳанд ва мо талош мекунем ки ин лаҳзаҳоро тариқи пахши мустақим дар фейсбуки радиои Озодӣ ки мо унҷо саҳифа дорем намоиш бидиҳем ва аз шумо низ даъват мекунем ки моро ҳамроҳӣ кунед ва ҳамчунин тозатарин хабарҳоро дар ин маврид аз Озодӣ видео канали мо дар YouTube ва ҳамчунин аз www.ozodi.org вебсайти радиои Озодӣ пайдо кунед ва бихонеду тамошо намоед. зимнан додугирифти барқ ва газ миёни Душанбеву Тошканд имсол рӯ ба густариш овард ва Бонки Осиёи рушд барои таҷдиди хатои интиқоли нирӯи барқ аз Тоҷикистон ба Узбекистон $35 миллион ҷудо кард. тибқи иттилои ширкати барқи Тоҷик, аз баҳори имсол то кунун Тоҷикистон ба Узбекистон ҳудуди 1.5 миллиард киловаттсоат нирӯи барқи худро бо арзиши 2.5 сенти амрикоӣ содир кардааст. Баҳром Сироҷев, раиси пешини барқи Тоҷик, рӯзи 15 ноябр дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт ҳарчанд хатои интиқоли нирӯи барқ аз Тоҷикистон ба Узбекистон фаъол аст, бо назардошти ба муддати тӯлонӣ кор накардани ин хато ба босозӣ ниёз доранд. Зеро ба қавли ин мутахассис соҳаи энержӣ, низоми барқии ду кишвари ҳамсоя дар тӯли солҳои ахир ба таври қобили мулоҳиза тағйир ёфтааст. Дар ҳамин ҳол мақомоти тоҷик мегӯянд интиқоли гази табиии Узбекистон ки аз соли 2012 қатъ шуда буд, акнун ба баъзе минтақаҳои Тоҷикистон шурӯъ шудааст.
шавкат шоимзода муовини раиси ширкати тоҷик трансгаз тобистони имсол гуфта буд ки интиқоли гази табиӣ аз узбекистон ба тоҷикистон оғоз шуда ва то ҳол 12 корхонаи саноатии тоҷик аз ҷумла ширкати алюминии тоҷик ё талко аз ин нави сӯзишворӣ истифода мекунанд. шоимзода 15 ноябр дар суҳбати телефонӣ бо радиозодӣ хабар дод ки ахиран нархи гази табиӣ боло рафта ва интиқоли он ба сокинони пойтахти тоҷикистон шурӯъ шудааст. ӯ афзуд нархи ҳар 1000 метри мукааби гази воридоти аз узбекистон барои муштариёни тоҷик аз 126 то 146 доллари амрикоӣ афзоиш ёфт, зеро ба маблағи аввалин нархи андозҳои тоҷикистон изофа шуда. интиқоли гази табиӣ ба тоҷикистон соли 2012 дар аҳди раиси ҷумҳурии собиқ Ислом Каримов қатъ шуд. дар он замон муносиботи ду кишвар бисёр сард буд. бар асоси як созишнома аз моҳи марти имсол тоҷикистон аз узбекистон тахминан 126 миллион метри мурабба гази табииро бо арзиши беш аз 15 миллион доллар харидорӣ мекунад. як манбаи наздик ба сароясати иҷрои ҷазои ҷиноии субҳи 16 ноябр ба радиозодӣ гуфт Файзулло Сафаров раиси маҳбаси рақами 3 шаҳри Хуҷанд барои сӯистифода аз вазифа ва хунук назарӣ дар сар задани ошуби шаби 7 ноябр дар зиндон барканор карда шуд ва то анҷоми тафтишот дар боздоштгоҳ нигаҳдорӣ мешавад. дар пайи ин ошуб таври шумо ҳам хабар доред ҳудуди 50 маҳбус ва 2 зиндонбон ҳалок гаштанд. ба гуфтаи манбаи радиозодӣ Файзулло Сафаров ки ба хотири ҳифзи эътибори худ кӯшиш мекунад дар ибтидои ошуби зиндониён худсарона онро ором кунад, вале баъде аз тарафи зиндониён кушта шудани 2 зиндонбон ночор бонги изтироб мезанад, вале сари вақт масъулони сароясати иҷрои ҷазои ҷиноии вазорати адлияро дар ҷараён намегузорад. ин манба афзуд комиссияи тафтишотро идома дода истодааст ва омилҳову сабабҳои рух додани ошуб ҳамаҷониба мавриди омӯзиш қарор дорад. раиси маҳбас Файзулло Сафаров бо банди 2 моддаи 322 кодекси ҷиноӣ ва истифода аз вазифа айбдор карда шуда шоми дирӯз дастгир карда шуд ва тафтишот дар нисбати рафтори ӯ идома дорад. хуб бинандагони азиз, мо ин мавзӯъро низ пайгирӣ дорем ва кӯшиш мекунем бо ба даст омадани тафсилоти бештар дар барномаи хабарӣ низ дар ин бора барои шумо маълумот бидиҳем. ва рӯзи панҷшанбе 15 ноябр дар иқдоми бесобиқа 15 сафири хориҷӣ дар чин бо ирсоли номае нигаронии худро аз вазъияти мусулмонони уйғур дар шимолғарби он кишвар ва ҳабси ҳазорон нафар аз онҳо дар урдугоҳҳо ва боздоштгоҳҳо иброз карданд. дар ин нома намояндагони Канада, Олмон, Австралия, Бритониё, Фаронса ва Иттиҳодияи Аврупо имзо гузоштанд. вазорати умури хориҷии чин дар ҳамин рӯз ин иқдомро маҳкум кард ва гуфт ки агар ин дипломатҳо бихоҳанд бар мақомоти маҳаллӣ дар ин бора фишор биёваранд, вазъияти мушкилзо пеш хоҳад омад. иёлоти муттаҳидаи амрико ва дигар кишварҳои ғарбӣ дар мавридҳои зиёде аз чин хостанд то урдугоҳҳо ва боздоштгоҳҳо дар Шинҷон ё Туркистони шарқиро бибандад. фаъолони уйғур дар хориҷ мегӯянд аз 800 000 то 2 миллион ақалияти уйғур ва дигар мусулмонон дар боздошт ба сар мебаранд. аъзои сенат ва конгресси амрико имрӯз 16 ноябр қасд доранд тарҳеро муаррифӣ кунанд ки бар асоси он аз ҳукумати Трамп хоста мешавад таҳримҳоеро ба хотири саркуби ақалияти уйғур алайҳи чин ҷорӣ кунад. минтақаи Шинҷон ё Туркистони шарқӣ дар шимол ғарби чин воқеъ мебошад ва бо шуморе аз кишварҳои Осиёи миёна аз ҷумла Тоҷикистон ҳамсаррад аст. маркази ин минтақа шаҳри Урумчист. дар ин ҷо шаҳрҳои бостоние монанди Хотан ва Кошғар ҷойгир аст. имрӯз ҳудуди ними аз 22 миллион аҳолии Шинҷон бо забони туркии уйғурӣ ҳарф мезананд ки ба хати арабӣ ё расмулхати форсӣ навишта мешавад. таи чанд моҳи ахир гузоришҳои аз озор ва бадрафтории ҳукумати чин бо ақалияти уйғур бори дигар ба расона роҳ ёфт. хуб ба ҳамаи онҳое ки ин лаҳза ба мо пайвастанд бори дигар дуруд мефиристам. Шалои Хоҷа ҳастам ва ташаккур мегӯям ки чанд дақиқаатонро барои шунидани хабарҳои тоза мебахшед аз радиозодӣ ва ман тақдими хабарҳоро бо хабарҳои ҷаҳонӣ идома медиҳам. президенти Русия Владимир Путин мегӯяд кишвараш омода аст бо Арабистони Саудӣ дар коҳиши истихроҷи нафти хом ҳамкорӣ кунад. нархи нафти хом ки дар моҳи октябр $86 дар муқобили як баррел ва ё як бушка қимат дошт, 15 ноябр то $66 поин омад. коршиносон сабаби поинравии нархи нафтро бо он иртибот медиҳанд ки амрико баъзе кишварҳоро дар рӯйхати истисно аз таҳрими Эрон шомил кардааст. дар конфронси матбуотии Сингапур Владимир Путин гуфт $70 барои як баррел нафт барои Москав қобили қабул аст. Русия моҳи гузашта эълон кард ки истихроҷи нафтро каме коҳиш медиҳад
در ماه اکتبر روسیه بیش از 11 میلیارد و 410 میلیون بارل نفت استخراج کرده بود. عربستان سعودی گفته است که ماه دکبر استخراج روزانه نفت را 500 هزار بارل کاهش می‌دهد. جای یادآوری است که آمریکا، هندوستان و چین را تا 6 ماه از تحریم ایران استثنا کرده است. یک گروه بدون ثبت نام مخالفین ازبک میگویند که مقامات قزاقستان به آنها امکان ندادند انجمن دو روزه این جنبش را در جنوب قزاقستان برپا کنند. جنبش دموکراتی مردمی بردوملیک و یا وحدت میخواست 15 و 16 نوامبر در مهمانسرای بستوق شهر شیمکنت قزاقستان انجمن خود را برپا نمایند. رئیس این جنبش با اترخان ترکستان که همچنان با بهادر چوریف معروف میباشد در صحبت با بخش ازبکی رادیو آزادی گفت روز 14 نوامبر منصبداران قزاق به 50 عضو این جنبش امکان ندادند که به خاک قزاقستان وارد شوند. خب بازم رو میاریم به خبرهای تاجیکستان. دادگاه نظامی شهر دوشنبه 3 سرباز یک واحد نظامی وزارت دفاع را برای بدرفتاری با همخدمتانش به زندان محکوم کرده است. دادگاه هفته گذشته با نشر یک بیانیه رسمی گفت که جهانگیر حلیموف، حامیجان طائیروف و سهراب پهلوانوف برای رعایت نکردن آیین‌نامه نیروهای مسلح تاجیکستان و لط و کوب همخدمتانش 2 ساله را در زندان دارای نظامش پرزور سپری میکنند. به گفته دادگاه 3 سرباز قطاری روز 15 دکبر سال گذشته با مقصد نشان دادن برتریت خود در بین دیگران همخدمتانشان شهباز اسماعیل و نوروز لقمانزاده را لط و کوب میکنند. خلاصه تشخیص طبی نشان داده است که هر دو جوان از سر و روی و چشم و دیگر اعضای بدن زخم برداشتند. 3 سربازی را که در لط و کوب دست داشتند دادگاه با گناه رعایت نکردن قاعده های آیین‌ناموی بین سربازان و رسانیدن ضرر به سلامتی به زندان محکوم کرده است. دادگاه نظامی شهر دوشنبه میگوید مرافعه سربازان ماه مارس امسال خاتمه یافت و حکم آنها بعد رسیدن به مرحله نهایی و حکم اجرا گرفتن به نشر رسید. در تاجیکستان بدرفتاری با سربازان در صف نیروهای مسلح زیاد به نظر می رسد و 10 نفر هر سال برای رعایت نکردن آیین‌نامه خدمت در صف نیروهای مسلح و یا لط و کوب هم خدمتانشان جزا و یا تنبیه می گیرند. مسئولان مرکز اندوکرینولوژی تاجیکستان گفتند حالا حدود 70% بیش از 40,000 بیماران گرفتار دیابت در کشور را جوانان و میانسالان تشکیل میدهند. عصبانیت و نگرانی از مشکل اقتصادی و استعمال غذای ناسالم سرچرب در اکثر حالتها باعث جوانتر شدن بیماری قند در تاجیکستان شده است. طبیبان تاجیک میگویند شمار آنهایی که گرفتار نوع دوم دیابت قند میشوند از انسولین وابسته نیستند و بیشتر با سبب ارثیات یا در پی مشکلات روانی و پرخوری گرفتاری مریضی شدند. یک همصحبت کنسول رادیو آزادی گفت زمان شوروی چنین باور بود که بیماری قند درد ثروتمندان است و افراد با درآمد و زندگی میانه و عادی کم به چنین درد گرفتار می شود. ولی حالا به قبل سازمان جهانی تندرستی نیز دیابت قند در نقاط دیگر جهان هم جوانتر و از این نظر تشویش‌آور گشته است. شکرانه دولت و پزشکی غدودشناس تاجیک میگوید در مثال تاجیکستان پدیده‌های نوی مثل مراجعت به فست فود یا غذای زودپخت سیرافغان سبب پیدا شدن این درد می شود. پزشکی مرکز غدودشناسی تاجیکستان میگوید هر انسان باید پیوسته زیر نظر طبیبان باشد تا که وجود بیماری سر وقت آشکار و تشخیص گردد. او گفت بیماران گرفتار دیابت قند به 2 گروه تقسیم می شوند و گروه اول به انسولین نیاز دارد که وارد کردن آن به کشور در مسئولیت مقامات است. وزارت تندرستی تاجیکستان به کلیه نیازمندان انسولین را رایگان می‌دهد. حکومت تاجیکستان سال 2016 برای خریدن داروی انسولین 3 میلیون سومانی جدا کرده بود. و عثمان توشوی 53 ساله متخصص فوتبال از ازبکستان سرمربی دسته منتخب المپی تاجیکستان تعیین شد. او دسته را به مسابقه انتخابی قهرمانی آسیا 2020 آماده می‌سازد. به اطلاع فدراسیون فوتبال تاجیکستان سرمربی نوی منتخب المپی کشور روزهای نزدیک به کار شروع می‌کند. دسته منتخب المپی تاجیکستان در مرحله انتخابی قهرمانی آسیا 2020 که از 22 تا 26 مارس
соли оянда дар Тошканд доир мегардад. дар гурӯҳи F бо тимҳои Узбекистон, Ҳиндустон ва Покистон рақобат мекунад. Усмон Тошев 23 сентябри соли 1965 дар шаҳри Бухоро ба дунё омадааст. ӯ ҳамчун футболбоз дар бошгоҳҳои Зарафшон, Пахтакор, Нурафшон ва Бухорои Узбекистон бозӣ кардааст. Инчунин вай бозигари тими лигаи аввали футболи Русия Атомаши Волгодонск, Солноки Маҷористон ва Кератсини Юнон буд. пас аз анҷоми карьераи футболбозиаш ба ҳайси мураббӣ фаъолият намудааст. дастаи мунтахаби наврасони Узбекистон таҳти раҳбарии Усмон Тошев моҳи июли имсол ғолиби мусобиқаи қаҳрамонии Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ гардид, ки дар Тошканд доир шуд. ҳамчунин Усмон Тошев мушовири ФИФА ва АФ каниз ҳаст. хуб бинандагони азиз, чун маъмул дар ин қисмати суҳбат нигоҳе меандозем ба қурби асъори хориҷӣ дар бонкҳои Тоҷикистон. қурби асъори хориҷӣ тибқи нишондоди Бонки миллии кишвар барои имрӯз чунин аст: $1 9.42 дирам ва €1 10.60 дирам мебошад. ва бояд бигӯям, ки қурби рубли русӣ нисбат ба дирӯз имрӯз хеле боло рафтааст. 1000 рубли русӣ 141.30 дирам аст, ки фикр мекунам ин хабари хубест барои муҳоҷирони тоҷик, ки аз Русия ба ватан бо қурби рубли русӣ онҳо масалан пул мефиристанд ва боло рафтани қурб ба манфиати онҳост. хуб тавре ҳам гуфтам, бинандагони азиз, имрӯз хабари рақами 1 дар Тоҷикистон ва фикр мекунам дар кишварҳои Осиёи марказӣ ин кушода шудани чархаи аввали нирӯгоҳи роғун аст ва мо мунтазири ин ҳодисаи таърихӣ ҳастам ва пешопеш ин ҳодисаро ба ҳамаи шумо бинандагони азиз шодбош мегӯем ва мунтазир бошед. мо талош мекунем аз нахустин лаҳзаҳои ин ҳодиса ба шумо хабар бирасонем ва наворҳои ин ҳодисаро барои шумо пешниҳод кунем ва ин пахши мустақими кушода шудани аввалин чархаи нирӯгоҳи роғунро шумо метавонед дар фейсбуки Радиои Озодӣ, ки онҷо мо саҳифа дорем, тамошо кунед ва ҳамзамон мо кӯшиш мекунем сабти онро дар Озодӣ видео пешниҳоди шумо кунем дар www.ozodi.org ки вебсайти расмии мост бигузорем. ва ҳамчунин фаромӯш накунед, ки дар барномаи хабари низ мо ин мавзӯъро ҳатман пайгирӣ мекунем. ташаккур барои ҳамроҳӣ ва ман ба дасти соятгар бо шуморо дар сархати хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳон мунтазир мешавам.